Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ биё. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Билол ибни Ҳарс ал-Мазанӣ, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: рӯза доштани моҳи Рамазон дар Мадинаи Мунаввара беҳтар аз 1000 рӯза доштани Рамазон дар ғайри он аст. Як ҷумъа дар Мадинаи Мунаввара беҳтар аз 1000 ҷумъа дар дигар шаҳрҳост. Ривояти Табаронӣ ва Зиёи Мақдисӣ. Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ биё. Дар шариати ислом ҳар як амали нек аз 10 то 700 ё аз ин зиёд савоб дошта, вобаста ба нияти ҳар яки мо Худованд ба мо савоб медиҳад ва дар моҳи шарифи Рамазон савоби амалҳо бештар мешаванд ва анҷоми амали нек мисли рӯза доштан дар Мадина 1000 савоб дорад. Инчунин адои намози ҷумъа дар Масҷиди Набавӣ нисбат ба дигар масҷидҳо ғайр аз Масҷидулҳароми Макка 1000 савоб дорад. Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ биё. Бародар ва хоҳари имониям, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки ҳар як амали нек, ҳар як ибодате, ки дар Мадинаи Мунаввара ва дар Маккаи Мукаррама анҷом медиҳем, савобаш нисбат аз дигар шаҳрҳо бештар аст. Агар бипурсем ба сабаби чӣ, ҷавоб ин аст, ки ба сабаби нозил шудани Қуръон дар ин шаҳрҳо. Қуръони Карим дар Макка ва Мадина нозил шуд. Ба ҳамин сабаб Макка ва Мадина яке аз беҳтарин шаҳрҳо гаштанд. Қуръони Карим ба Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нозил шуд. Ба ҳамин сабаб Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам беҳтарин паёмбар гашт. Қуръони Карим ба уммати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нозил шуд. Ба ҳамин сабаб уммати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам яке аз беҳтарин умматҳо гашт. Қуръони Карим дар моҳи Рамазон ва дар шаби Қадр нозил шуд. Ба ҳамин сабаб моҳи Рамазон ва шаби Қадр яке аз беҳтарин шабҳо ва моҳҳо гаштанд. Пас инро фаромӯш накун. Агар ту чанг ба Қуръон бизанӣ, қуръонхон бишавӣ, бидон ки яке аз беҳтарин бандагон мегардӣ. Пас бародар ва хоҳаре ки маро мешунавӣ, агар қуръонхон набошӣ, ният бикун, ҳаракат бикун, ки дар ин Рамазон фурсатро аз даст мадеҳ. Қуръонхониро шурӯъ кун. Омӯхтани Қуръон кори осон аст, агар ту ният дошта бошӣ ва ҳаракат кунӣ, ва бидон ки Худованд бар ту инро осон мегардонад. Вассалом бар он шахсоне ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.